салом алейкум дӯстони азиз, ба ҳаматон ид муборак. Нафароне ки ба тагански риёд меянд, марҳамат ба магазини мо. Мана ҳамаи он чизе ки шумо дар ин ҷо мебинед, инҳо ҳамашон барои шумо распродаж шудагиай. кӯшиш кунед ба магазини самбой биен рӯзи ид. Ҳамаи ҳамин чизое ки дар ин магазин мебинем барои шумо распродажай. ҳар он чизе ки 500 сум буд 300 сум шид, 300 сум буд 200 сум шид, 200 сум буд 100 сум шид. дар ин ҷо кабелҳои хуб дорем барои ҳам шофёрҳо, барои нафароне ки дастройка кор мекунанд. Якчира барои шумо хотиррасон кунам ки ҳама ино аксия арзон шудагиа. Мана ин повербанкҳоро мебинед ки 150 сум, мана ино 500 сум дам барои шумо 350 кардагием. Мана инош 150 сум, мана ино 250 наушникҳое ки 300 400 мефурӯхтам. ина бубовар накунед, нархшон 550 барои шумо 250 кардагием. дӯстони азиз, мана инаш 250 сум аксия шудагиа барои шумо дам рӯзи ид. ана ин повербанк хай 800 600 700 мефурӯхтем, 500 кардагидем, 500 истодаст. 500 повербанк. ана дорем повербанки бақуввати, повербанки беҳтарин 700 сум. касе якум биягар 600 сум дам эътимош. ана боз чӣ гуфтам, хай хеле штатифҳо хай барои нафароне ки вайдакара. ана ин наушникҳоро, ин наушникҳо нархшон а 1500 то 1100 сум мефурӯхтем, 500 сум шида. Садки беспроводной наушник 500 сум шидаге. Дидин А11. ана инош буд 500 суми, 450 500 суми шида. барои шумо медонед чанд пул шуда ман нишон метиҳам. ана дӯстони азиз, бинед ки чанд пул шуда. Ин нафаҳмидед чанд пул? 350 рубл. дар ҳақиқат арзон кардам ман ҳамаша. бале. наушникҳое ки 200-250 мефурӯхтем, то 300 сум мефурӯхтем, барои шумо 150 сум шудагиа. наушникҳои 150 рубл. дар ин ҷо монам бинед аксия кардагим. наушникҳои распродажаи мо 100 рублай барои шумо. ана дар ин ҷо наушникҳое ки мебинед 300-400 мефурӯхтем, бинед ки 200 сум шудагиа нархаш. 200 рубл. ина барои ба шарофати иди қурбон 200. инашам 200. ана зарятеке ки нархаш 499 рубл буд, барои шумо 200 рубл кардам. ана ногуфта намонем ки дӯстони азиз, ба шарофати ин иди қурбон магазини мо барои шумо то охири сола аксия мекунад. Так што омода харидорӣ кунед беташвиш, нархи арзон аст. ана ина ино ростигап 350 300 мефурӯхтем, ҳатто 250, акнун 200 рубл шудаге. наршамондем 200 рубл распродажа. ин кабело 3 метрам то 400 сум мефурӯхтем, 300-350 400 барои шумо 200 рубл кардагиам. ана ин кабело дар ҳақиқат 400 рубл буданд, барои шумо 150 рубл кардам. USB кабел, ҳам Type C аст, ҳам iPhone аст, ҳам Android. дӯстони азиз, нафароне ки мехоҳад рангу бору нағз мебинад, ана хеле кабело дорем 2 метра 150 рубл. ана ин кабелое ки 250 буданд, ҳатто нархошон дар танашон наисондагиа, барои шумо 150 рубл кардагием. ана беҳтарин кабели фирмаи BIS барои шумо 100 рубл. Так што бародарони азиз, ин аст аксияи магазини Самбой барои шумо. инашам аксия ба тамоми операторои шаҳри Екатеринбург бе комиссия. дар ин ҷо боз мо чӣ дорем? дӯстони азиз, бисёр нафароне ки шофёр ҳастанд, манамин барои шумо аст, ҳам шофёр зарем, ҳам пассажир. ана ин наушникҳое ки шумо мебинед, ҳама ин наушникҳо ана нархшон агар 229 сум бошад, мо аллакай 150 рубл кардагем. 349 сум бошад, барои шумо 250 сум. беҳтарин наушникҳо ҳаст, мана 1499 сум бошад, барои шумо 800 сум. ва кабелҳо, мана ин зарядчакҳое ки мебинед шумо нархшон 499 ёки 700, инаша 500 мекунем, инаша барои шумо 350 сум. дар ин ҷо флешкаҳои арзон дорем, марҳамат омода харидорӣ намоед. беспроводной зарядник. ана боз гуфтаниам ки магнит, ина бисёртартон магнит мепурсед, ина магнит дидед. ана ин нархи магнит барои шумо 200 рубл. ин аҷоиб як ай зурайда барои телефонотон. дар ин ҷо дигар намуд наушникҳо, микрофонҳо ҳаст, селфи палка ва
манаи чихолҳо. Бародарони азиз, гуфтанам ки тамоми чихолҳое ки нав ҳаст 200 рубл. 200 рубл шудага тамом моделаш ҳаст, то S10 ҳам ҳаст. Марҳамат, омода харидор намоед. Аги ин аксияи мо то охири сол аст. Повербанкое ки 250 мефрӯхтанд, аллакай 150 рубл шудага. Повербанкое ки 800 мефрӯхтанд, арзон шудааст. дӯстони азиз, то бозид. Акнун вақти он расид ки ман бояд магазинро маҳкам кунам. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, қатъи шумо хайрухуш мекунам. дӯстони азиз, агар ба шумо дар кор набошад ё ки шумо натавонед омада, марҳамат. чухеле ки гуфтам, тӯли 1 сол магазини мо аксия дорад. Марҳамат, омода харидор намоед. ин наушник 500 рубл беспроводной, повербанк дорад, зарядяк дорад. Агар ҳар кадомаш алоҳида сатсӣ мефурӯшем 300 мешавад. Не, 400 рубл мешавад. барои ҳамаша якҷоя барои шумо 500 рубл кардагим. Беҳад арзон. дӯстони азиз, агар ба худи шумо дар кор набошад, шумо метавонед ба рафиқон, дӯстони худ фиристонед ин видеоро ки бинанд. дар ин ҷо аксия шудага, яъне арзон шудага, ҳамаи он чизе ки дар ин мағозаи мо ҳаст. баъдан бисёр нафарон барои мо аз мо мепурсанд ки мана хеле наушникҳо надоред, арзонтар бошад, ки вай сифаташ хуб бошад. барои шумо ман инро аз 1800 овардам, барои шумо арзон кардам. 650 касе ки якум биёяд, касе ки баъд аз якум одам омодан, аллакай 700 рубл мешавад. 700 рубл сифаташ хеле хуб аст. дӯстони азиз, гуфтанам монад ки кӯшиши мо дар шаҳри ғарибӣ барои шумост ки шумо аз дигар ҷойҳо қимат харидорӣ накунеду омада аз мағозаи мо хеле арзон харидорӣ намоед ва сифати хуб. бисёртар ман ба шумо мерасонам ки дӯстони азиз, борое ки ман мебиёрам танҳо аз фирма. 90% агар фирма бошад, 10% автоматически китайст, магазин. барои ҳамин дӯстони азиз, фирма бори нағз дорад. боз ман ба шумо нишон медиҳам ки фирма аз чӣ ё чӣ гуна фарқ дорад. примерно мана ин фирма аст, бис мана ин фирма аст, мана ино обычно китайст ки бигем да, кадоми да хонаш кардаанд. Инро фабрика месозад. Ҳамин фарқ дорад ки ино коробкадан, ино лучаканд. качествашон яки нисбати лучакҳо беҳад хуб аст. то бозди дӯстони азиз, пагоҳ ман ҳамаи шуморо интизорам. дар охир гуфтаниам дӯстони азиз ки дар мағозаи мо яктане 4-5 камера мондагӣ аст. пагоҳ то бегоҳ, аз саҳар то бегоҳ баъд аз намоз насиб бошад, эфир гузаронда мешавад. дар ин магазин касе ки омад, дар канали мо нишон дода мешавад. аз саҳар то бегоҳ мо дар эфир интизори ҳамаи шумоем.